боқимондаҳои ҷасади Сумайя Иброҳимова сокини 39 солаи ноҳияи Файзободро пас аз бештар аз 7 моҳи нопадидшавӣ ба хонаи падараш оварданд. Сумайя 24 апрели соли ҷорӣ ба таври мармӯз нопадид шуд ва наздиконашу мақомот дар ин муддат дар ҷустуҷӯи ӯ буданд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 27 ноябр хабар дод, ки ҷасади Сумайяро аз ғоре дар саҳрои деҳаи Ситораи ноҳияи Файзобод ошкор ва шиносоӣ карданд. наздиконаш низ барои шиносоии боқимондаҳои ҷасад даъват шуда буданд. ҳама тахшишдор гузаронем ҳамин духтарда киртоша шинохтем суратош бу дармо ҳам рӯзи биромадан ба ҳам кирта ҳам ҷои ҷасада рафтем мефтем ҳам кирта ҳама шаямва. модари Сумайя бар ин бовар аст, ки духтарашро бо роҳи фиреб ва барои ба даст овардани 30,000 сомонии маблағи хариди хона қарз гирифтааш куштаанд. аҳмадҷон Вайсиддинзодаи 39 сола айбдоршаванда дар қатл ва ғорати Сумайя дар як навори вазорати корҳои дохилӣ иқрор шуд, ки духтарро бо роҳи фиреб ба саро бурда шароб нӯшидаанд ва пас аз хоб бурдан ӯро буғӣ кардааст. модари Сумайя шароб нӯшидани духтарашро рад мекунад ва мегӯяд духтараш намозхон буд. وای آخه تروریست شدی هر مقاموتا بکنی هر کار را میکنی وای تهمت به درباره دختری من همه تهمت به درباره دختری من دختری مرا در دام فریب برای خانه کردگی ای کارا دختری من خیلی دختر ин модар хостори сахттарин муҷозот барои қотили духтар аст. Тоҷиддин Изомиддинов сокини ноҳияи Файзобод ва падари айбдоршаванда аз ин ҳодиса дар ҳолати сардаргумӣ қарор гирифта бовар намекунад, ки фарзандаш даст ба чунин ҷиноят задааст. мо ҳамихе то ҳамин дараҷа ҳамихе дилмон пур буд, ки ҳамин бача ягон кор да бояд олода набошад, ягон кори ношоиста аз дасти ин намеояд. ина мо рӯзе ки ҳамин корро фаҳмидем, бовар кунем мо қатъи модараш ҳамихе безобита мо на хӯрок хӯрда метонем, на хоб рафта метонем, на байни қам баромада метонем. мисол чӣ карда метонем? мисол агар то куҷое ки ин дуруст аст, ина худованд худаш медонад. агар дар ҳамин корро даст зада бошад, ба тамоми қонунҳои ҳамин давлатӣ бояд ки ҷавобгӯ бошад, ҷавобша бигад. аҳмадҷон Вайсиддинзода айбдоршаванда дар қатли Сумайя қаблан дар Тоҷикистон барои саркашӣ аз хидмат дар артиш ва дар Русия барои муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир муҷозот шуда буд. ӯ соҳиби 3 фарзанд буда аз ҳамсараш ҷудо шудааст. расман дар ҷои кор намекардааст. Сумайя Иброҳимова қурбонии ин ҷиноят модари 3 фарзанди мактабхон буда, ҳоло ин кӯдакон дар тарбияи модаркалони падариашон мебошанд. ӯ то замони нопадид шуданаш дар як коргоҳи дузандагӣ кор мекардааст.